салому дуруди моро бипазиред бинандагони ҳамешагии барномаҳои комментшо. Бо ҷолибтарин хабару гузоришҳо ман Неъмат Салимзода тӯли ин чанд дақиқа бо шумо ҳастам. Мисли дигар барномаҳои худ мо дар ин нашри 39-ми барномаамон низ мавзӯъҳои рӯзмарра ва ҷолибу диданиро омода кардаем. Барои ҳамин хуб мешуд ки моро то охир тамошо намоед. Тамошобинони азиз, барномаҳои ҷолиби мо ҳамчунин дар Instagram, Facebook ва YouTube боз нашр мешаванд. Барои ҳамин аз шумо хоҳишамон ин аст ки моро дар ин шабакаҳо низ пайгирӣ намоед ва албатта ба гуфти баъзе аз блогерон лайку комментро фаромӯш накунед. дӯстон, таҳаммулпазирӣ ин ягона воситаест ки моро дар як масъала ба ҳам меорад. Аммо зиёд мебинем ки мардум мехоҳанд фикри худашонро бар сари дигарон бор кунанд ё фикри дигар касро асосан қабул надоранд. Дар ин бора гуфтаанд ки дӯстам мағзи шарифат ҳуҷҷати меёр нест, ҳар касе чун ту наандешид ҷинояткор нест. Бо ин масъалаҳо дар ин нашри барномаамон биёед дар бораи иштироки қадами Қурбон дар яке аз барномаҳои телевизионии Русия ва вокуниши корбарон ба ин барномаро дида мебароем. қадами Қурбон овозхони баҳсбарангез ки бо суруду шӯхиҳои намакинаш ва самимияш маъруф аст, дигарбора мавзӯи суҳбати корбарони интернет шуд. Ӯ ки чанд вақти охир на чизе месуруду на дар бораи ӯ ҳарфе буд, баъди иштирокаш дар барномаи песни от всей души Андрей Малахов дар шабакаи телевизионии Россия-1 дигарбора ба мавзӯи баҳси корбарони интернетӣ табдил ёфт. Акнун чандин саҳифаҳои интернетӣ навори сурудхонии ӯро дар ин барномаи маъруфи Русия нашр карда, блогнависон дар бораш хабару барномаҳо омода карда истоданд. Ин ширинкори тоҷик дар барномаи песни от всей души бештар сурудҳои ҳиндиву русӣ хонда, бо маҳорати навозандагии худ толоро ба по хезонд. Дида шуд ки кулли иштирокдорони барнома ҳамроҳи ӯ рақс карда, ҳатто кӯшиши иҷрои рақси тоҷикиро низ кардаанд. дар ҷараёни барнома ровии он рӯзноманигор ва шоумени шинохта Андрей Малахов доир ба рӯзгори қадами Қурбон ва зиндагиаш дар деҳаи Чагамаи ноҳияи Шамсиддини Шоҳини Тоҷикистон сюжете омода кардааст. Қадам дар он дар бораи хурдӣ, ятимӣ, оиладоршавӣ ва ҳамсару фарзандонаш маълумот дода, дар бештари кадрҳо ӯ дар лаҳзаҳои шӯхибоб тасвир шудааст. Моё сердце, любовка, о, жена, ой. Ах, эта девочка меня с ума свела, разбира сердце мне, покой дела. дар анҷоми барнома Қадам ба Малахов тоқиву ҷомаи зардӯзӣ, нони тоҷикӣ ва асалу меваи хушк тӯҳфа карда, таъкид кард ки онҳоро аз Тоҷикистон маҳз ба хотири ӯ ба Русия овардааст. бояд гуфт ки Қадам дар як муддати кӯтоҳ маъруф шуд. ӯ аз ҷумлаи овозхонҳоест ки аксари видеоҳояш дар YouTube миллионер шуданд. Қаблан ӯ омӯзгори мусиқӣ буду дар тӯйҳо ҳунарнамоӣ мекард. Мунаққидони санъат кори Қадамро намеписанданд, таронаҳои ӯро бемазза ва шӯхиҳояшро номуносиб медонанд. Аммо бар замми ин ӯ чанд сафари хориҷӣ дошт ва то имрӯз дар Москав, Санкт-Петербург ва дар Узбекистон ҳунарнамоӣ ва ҳатто барномаҳои консертӣ доир намудааст. Нуқтаи ҷолиб барои баъзе аз тамошобинони наворҳо ва сурудҳои ӯ ин ҳаракатҳои хандаовару бозиҳои ба худ хосаш мебошад. инро ҳам бояд гуфт ки соли қабл Қадам аз дарди ҷонкоҳи қисмати рости шикам шикоят кард ки 4 моҳ аст бехобӣ мекашаду ҳар он чӣ истеъмол менамояд қай мекунад ва дард то ҳадде шадид аст ки ба мурданаш розӣ мешавад. баъди ин аз ҷониби вазорати тандурустӣ ба ӯ кӯмак пешниҳод шуд. ҳамин тавр Қадам ҳама гуна ташхисро гузашт, ҳатто дар беморхона бистарӣ шуд ва ҳоло вазъи саломатиашро хуб мегӯяд. тамошобинони гиромӣ, ин идомаи барномаи комментшо аст ки мо дар аввали барнома оид ба иштироки як ширинкори тоҷик Қадами Қурбон дар барномаи телевизионии Русия-1 гуфта истодаем. Акнун биёед вокуниши корбарони тоҷикро ба ин барнома мебинем. Ризои Баҳромзод, яке аз корбарони фаъоли Facebook, дар ин бора навишт ки дар чунин барномаҳо афроде чун Қадамро набояд ситораи Тоҷикистон гуфт, чун мо даҳҳои дигар сарояндаву ҳунарманду эҷодкори арзандаву сазовор
интизор дорем ки метавонанд миллату кишвари моро дар сатҳи баланд муаррифӣ кунанд. Дар коммент бошад, коргардони тоҷик Музаффар Муҳиддинов вокуниши корбаронро ба ин гуна барномаву хабарҳо дида навиштааст ки вақте филми сатҳи ҷаҳонии тоҷик дар ҷашнвораҳои ҷаҳонӣ ҷоиза мегирад, расонаҳо ин қадар таваҷҷӯҳ надоранд ба мисли баромади Қадаму Абдурозиқ. Ман албатта нисбати шахсияти Қадаму Абдурозиқ кор надорам. танҳо дар бораи паҳнкунии маълумот мегӯям аз ҷониби расонаҳо. Филми Дов дар 5 ҷашнвораи байналмилалии Русия 8 ҷоиза дорад, аммо чанд хабарак нашр шуд. Дигар танҳо шумораи подписчик аҳамият дораду халос. Аммо Расул Додхудои Раҳимиён нуқтаи дигарро дар саҳифаи худ навиштааст. Вай мегӯяд, мухлиси Қадами Қурбон нестам, лекин барои аудиторияи худашро ёфтану ташкил намуданаш офарин мехонам. Ин кори ҳар як шахс нест. Бисёриҳо тамоми намуди унвонҳоро соҳиб шуданд, вале диққати тамошобинро ҷалб карда натавонистанд. Бе камбудӣ нест, лекин дар кори худ муваффақ аст. Дар шарҳи ин матн корбаре навиштааст ки бале ман ҳам чандон мухлиси Қадам нестам, аммо вақте ки соли 2019 дар Нью-Йорк садои Қадамро шунидам, ифтихор кардам. Дар ҳақиқат ба Қадам каме дастгирӣ ва кӯмак лозим аст. Бахтиёр Ҳамдамов, собиқ сармуҳаррири нашрияи Минбари Халқ низ ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳ карда гуфтааст ки мо ба ду тарафи мавзӯъ нигоҳ кардем, аммо ҳама як масъаларо сарфи назар кардаанд. Барои аудиторияи рус ва Малахов ҷолиб будани образи Қадами Қурбон, вагарна ӯ ва мисли ӯ ҳеҷ гоҳ дар ин барнома роҳ намеёфтанд. Яъне Қадам фиристодаи мо нест, балки интихоби русҳост. Мисли Абдурозуқ ки имрӯз қаҳрамони Ҳинду Араб аст ва мо ҳақ надорем бигӯем ки чаро ҳунарманд дигареро ки дар Тоҷикистон аз маҳбубияти бештаре бархурдор аст, ба саҳна намехонед. дӯстон, бо таҳияи ин гуна мавзӯъ мо албатта ба сари касе бор карданӣ нестем ки аз Қадами Қурбон ҷонибдорӣ кунед ё не, чун барои муаллиф ҳам ӯ танҳо як ширинкор аст ки бо шоу кардан дар чорабиниҳо дар миёни бинандагон шӯҳрат касб кардааст. Вале ба ҳар ҳол ӯ ҳар касе ҳам бошад ё набошад, барои мо як тоҷик, як ҳамватан аст. Ҳатто бо чӣ мақсад ба ин барнома ҷалб шудани маҳз Қадами Қурбон ҳам аниқ маълум нест, вале ба андешаи мо кунун замона дигар шудааст. Яъне барои шоу барномаҳо дигар унвону хизмати меҳмонон мутаассифона муҳим нест. Онҳо нафареро меҷӯянду даъват мекунанд ки дар миёни корбарони интернетӣ шӯҳрат дошта бошад, зеро ҳоло калимаи ҷомеаро ба гурӯҳу саҳифаҳои интернетӣ марбут медиҳанд. Аз ин рӯ ба фикри шахсӣ мо Малахов бо даъвати чунин меҳмонон асосан мехоҳад фарогирии барномаи худро васеъ намояд. Аз ҷумла ӯ бо ин кор метавонад тамошобинонро аз Тоҷикистон ва Осиёи марказӣ низ ба барномаи худ ҷалб намояд, зеро ин кор арзиши барномаашро пеши рекламадиҳандаҳо шояд боло бардорад. Акнун мегузарем ба хабарҳои дигар. Чанде қабл дар Париж маросими супоридани ҷоизаҳо барои мавсими гузашта аз ҷониби рӯзномаи фаронсавии France Football баргузор гардид. Бар асоси натиҷаи овоздиҳӣ ҳамлагари дастаи футболи Интер Майами ва дастаи мунтахаби Аргентина Лионел Месси барандаи ҷоизаи туби тиллоӣ гардид. Ин ҷоизаи 8-уми туби тиллоӣ барои Лионел Месси маҳсуб мешавад. Қаблан Лионел Месси солҳои 2009, 10, 11, 12, 15, 19 ва 2021 барандаи ҷоизаи пурнуфузи туби тиллоӣ шуда буд. Айтана Бонмати, бозингари дастаи футболи Барселонаи Испания ва мунтахаби Испания барандаи ҷоизаи туби тиллоӣ байни духтарон гардид. Ҳамлагари дастаи мунтахаби Норвегия ва дастаи футболи Манчестер Сити Эрлинг Холланд ҷоизаи беҳтарин ҳамлагари солро соҳиб шуд. Бояд гуфт ки Криштиано Роналдои португалӣ дар 20 соли охир бори аввал ба рӯйхати 30 нафар муддаиёни ҷоизаи туби тиллоӣ дохил нашуд. Роналдо дар ҷараёни мавсими 2022-23 дар дастаи Ал-Насри Арабистони Саудӣ бозӣ менамояд. Ба ғайр аз ҷоизаи беҳтарин футболбози сол, дар маросими бо тантанаи унвони ҷоизаҳои дигар ба мисли беҳтарин футболбоз духтари сол, беҳтарин дарвозабон, беҳтарин бозингари ҷавон ва ғайра ба соҳибонашон тақдим шуд.
фарзанд барои ҳар падару модар ширин ва беҳтарин тӯҳфа аст. дар ҷое ҳам мегӯянд ки фарзанд ин сутуни пойдори оила ба ҳисоб меравад. як мақсади асосии мо низ аз бунёди оила ин таваллуди фарзандон мебошад, вале мутаассифона ҳастанд оилаҳое ки аз ин чиз танқисӣ мекашанд. мо низ барои онҳо талаби фарзанд мекунем ва ба онҳо хитоб мекунем ки ҳеҷ вақт рӯафтода набошанд, зеро бар асоси як маълумоти гирифтаамон барои яке аз сокинони Ҳиндустон Реҷо Деви Лаҳан дар ҷавонӣ модар шудан насиб накард, аммо таваллуд намудани кӯдак орзуи ҳамешагиаш буд. баъдан онҳо бо роҳи сунъӣ ин имконро ба даст оварданд. хулас, дере нагузашта Реҷои 70-сола духтарча таваллуд намуда кӯҳансолтарин модар дар таърих монд. имрӯз духтарчаи ӯ аллакай 14 сола аст. дӯстони азиз, бо ҳамин мо барномаи навбатии худро низ ба анҷом расонидем ва бовар дорем ки ба шумо чизе дода тавонистем. барномаҳои мо ҳамеша дар YouTube, Instagram ва Facebook бознашр мешаванд. барои ҳамин моро дар ин саҳифаҳо пайгирӣ намоед, то аз хабару ҳаводиси рӯз огоҳ гардед. мо дар барномаҳои баъдӣ низ хабарҳои дигари шоу бизнесро гирдоварӣ намудем. пас то барномаҳои баъдӣ хайр.